ما 12 август билет гирифтам ба Тирмиз чӣ мешава илтимос ҷавоб деҳед. ин ҳами рақамода занг бизанед, бо худаш ҳамсӯҳбат бишед. ман донишгоҳ хатм кардам, ба ман повестка доданд. қарор аниқ шид ки баъди донишгоҳ 1 сол хизмат. Пешакӣ раҳмат ака. ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин дороҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали юристиҷаи. тамошобинони азиз, имрӯз мо як де ахбороти муҳима баҳри шумо пешниҳод мекунем ва баъдан саволое ки ба мо роӣ кардагем ба саволотон ҷавоб медиҳем. то охири навора бо диққат тамошо кунед то ба саволои худтон ҷавоб бигиред. аввалин ахбороти мо оиди президенти Беларусия ба шаҳрвандони хориҷӣ Осиёи марказӣ таъкид карда гуфт ки ба воситаи Беларусия вориди Федератсияи Россия нашаванд. ва мо чандин маротиба дар барномаҳои худмон қайд кардагӣ ҳастем ки ҳар як шахсияте ки дар ҳолати баста будани марзҳо бо тариқи Беларусия ғайриқонунӣ марза убур мекунад ва дохили Федератсияи Россия мешава, мутобиқи қонунгузории Федератсияи Россия кодекси ҷиноятиш моддаи 322 ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. яъне ки дар ин модда дар бораи ғайриқонунӣ убур кардани марз аз ҷониби шаҳрвандони хориҷӣ омадагӣ ба муҳлати то 9 моҳ аз озодӣ маҳрум мекунанд ё ки 250 000 рубл ҷарима мекунанд. ва ба ҳамин хотир президенти Беларусия имрӯз дар як ҷаласаи дигар қайд намуд ва гуфт ки аз ҳамин рӯз иборат ҳама сарҳадҳо, ҳама марзҳои Беларусия баста мебошанд ва ягон шаҳрванди хориҷӣ ҳақ ва ҳуқуқ надорад ки ба воситаи марзи Беларусия вориди Федератсияи Россия шава ё ки дар умум бигирем ягон шаҳрванди хориҷӣ ҳақ ва ҳуқуқ надорад ки бо тариқи сарҳад дохили Беларусия шавад, чунки президент гуфт ҳар як шахсияте ки ғайриқонунӣ марза убур мекунад дохил мешава ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд. ва акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. гӯш кунен ва ба саволотон ҷавоб бигирем. Шаҳритуз Тиҷей нависад: аз ватан Узбекистон меҳмонӣ бурем мешава ё ки не? Ай Россия через Узбекистон ватан рафта мешава ё ки не? аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Узбекистон бо тариқи роҳи заминӣ мутаассифона рафта намешавад, вале бо тариқи ҳавопаймо иҷозат ҳастае ки аз Тоҷикистон ба Узбекистон сафар кунанд ва аз Федератсияи Россия ба Узбекистон низ ҳамчунин бо тариқи ҳавопаймо мумкин аст. Анвар нависад: салом акай Сорбон, ман 12 август билет гирифтам ба Тирмиз, чӣ мешава илтимос ҷавоб деҳед. билет ба воситаи Узбекистон Россия рафтанӣ бошед, агар айни ҳол бо тариқи роҳи заминӣ ворид шида намемонанд ба Узбекистон, мешава ки бо тариқи ҳавопаймо билет бигирен, вориди Узбекистон бишен, баъдан аз Узбекистон ба Россия бирен. Низом нависад: ассалому алайкум, пурратар кардан мефаҳмондӣ. гуфтен гузашта намешавад ба Узбекистон, агар аз Россия равад баъд мегузаронанд ҳамун граница қати ай Россия ба Тоҷикистон билет қимат шидагӣ. бародар, ман ҳама барномаҳоро мебинам, ҳама вақт дастгирӣ мекунам. пешакӣ раҳмат. ҳазор раҳмати калон ки дастгирӣ мекунен ва мо аллакай дар ин бора мавзӯъ карда гузаштем ки танҳо бо тариқи роҳи заминӣ иҷозат намедиҳанд аз Узбекистон ба Тоҷикистон ворид шидан ё ки аз Тоҷикистон ба Узбекистон ворид шидан. ба воситаи ҳавопаймо танҳо иҷозат ҳаст. Сулаймон нависад: салом алайкум, мегӯянд душвор шидагӣ рафтан через Узбекистон. мегуфтен ҳамин душвориро ки пеш оварда барои халқи худмон, мардум дига безор шидагиянд. ай ҳамин душвориҳо и танҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба чашм ба назар намерасад, яъне ки аз ҳар ду тараф сарҳадҳо баста шидагиянд. Соҳибова нависад: салом ака, шавҳарам гражданини Россия, май границаи Узбекистон метавонам гузашта основания қатӣ. бале шахсиятҳое ки основания доранд, ин шахсиятҳо метавонанд ки ба роҳи заминӣ ворид шаванд. мисол яке аз асосҳош ҳамине ки агар шаҳрвандии Россияро дошта бошед ё ки мисол инами қайд кард ки шавҳараш гражданини Россия, дар ҳолате ки шавҳари шумо гражданини Россия боша ва шумо ЗАГС дошта бошед, албатта ки дар ин ҳолат метавонед шумо нафарҳое ки дандонҳои худро сафед кардан
мехоҳанд, ё мехоҳанд хунукии дандонро табобат кунанд, ё мехоҳанд барои рост кардани дандонҳо брекет монанд. Ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва мебошад. Сабоҳат нависад. Салом акаҷон, омаден ё ки не, ваъда доден ба умеди ёрдами шумоюм ака, илтимос рақамҳои телефонша нависонда, яъне ки як апамон ё ки як хоҳарам мегем хато намекунем, ба мо муроҷиат кардагӣ буд дар Инстаграм ки мо ӯро рафта ба навор бигирем, то вазъияти оилавиш дар ҳолати тангӣ қарор дорад, шароиташ бениҳоят вазбина ва як фарзанд дорад, шавҳар надорад ва ба мо муроҷиат кард ки мо рафта ӯро ба навор бигирему дар интернет бигзорем, то ки бародаро умуман дастаҷамъона ёрдамш кунанд. мутаассифона ман як чанд рӯз набудам, ба ҳамин хотир рафта натониста будам ба назди ҳамин шахсият. дар комментария нависондаи рақамҳои телефонша ҳозир ма дар экрани намиҷада мемонам. ҳар касе ки агар хоҳишманд боша, ҳар касе ки кӯмак кардан бихоҳа ҳамин шахсията, байни ҳамин рақамҳо занг бизанен, бо худаш ҳамсуҳбат бишен, чӣ аз ҷиҳати либоса, чӣ аз ҷиҳати хӯрока, чӣ аз ҷиҳати пулӣ, аз ҷиҳати чизе ки ёрдам карда метавонен, ин ҳамин рақамҳода занг бизанен, бо худаш ҳамсуҳбат бишен ва иншааллоҳ ки савобша мегирен. Чӣ хеле ки мо гуфта будем, дар як моҳ як кас ду кас рафта аз ҳолаш бохабар мешем, навор мегирем, видеоша мемонем ва ҳозир ана ҳамин шахсията метавонен ки шумо ёрдам кунен, кӯмаки худтона бирасонед. рақамҳои нами рӯи экран ҳастай, зангаш бизанед. Дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Аскар нависад. Салом акаи Сорбон, илтимос ба саволи ман ҷавоб битаен. Ман донишгоҳ хатм кардам, ба ман повестка доданд. Қарор аниқ шид ки баъди донишгоҳ як сол хизмат пешакӣ Раҳмат ака. албатта танҳо тасдиқ нашуда як чиз мондагӣ дар бораи даъват ба хизмат кардан. пуле ки гуфтан бояд пардохт кунӣ, аз хизмати ҳарбӣ озод мешавӣ. ана ҳамин чиз тасдиқ ношуда мондагӣ то ҳозира, вале шахсиятҳое ки донишгоҳ мехонанд донишгоҳа буд мекунанд, албатта ки баъди хатми донишгоҳ як сол бояд хизмат кунанд. ҳабиб нависад. Салом алейкум бародар, агар зан худаш аз шуш ҷудо шудана маҳқул кунад, се фарзандаш бояд кӣ бигирад? чӣ ҳолатҳое боша агар вақте ки шумо акди никоҳтона бекор мекунед, ҳалномаи суд вақте ки мебарояд, фарзандо бо ҳамроҳи модар мемонанд. дар ҳолате бо ҳамроҳи падар мемонанд ки модар аз уҳдаи тарбияи ҳамин фарзандо биромада наметавонад, ё дар ҳолате ки модар худаш ба розигии худаш, мақсад дар рафти ҳамн протсесси судӣ розигиша метиҳад ки фарзандҳо бо падараш монда шаванд. Назриддин нависад. Салом алейкум ака, ҳамин гуфта метавонед ки коргарои банк дар тюрма буда дар амнистия меғалтанд? дар бораи ки кадом статьяҳо дар авф ворид мешаванд, ягон ахборот ё ягон қарор биромадагӣ нест. оли ин чиз агар ки тасдиқ шид, баъдан мо дар бораш метавонем гап занем. айни ҳол гуфта шудагӣ нест ки кадом статьяҳо озод мешаванд ё ки кадом статьяҳо солшон кам мешавад. ҳичи ёли маълум нест дар ин бора. Зайниддин нависад. Салом бародар, номерои регистратсия мекардагиро нависен. номерои регистратсияи чиро дар назар дорӣ бародар? нафаҳмидам. агар ки ҳаму дар аввали барномаҳом дар назар дошта бошӣ, ман силкаро дар назар дорам ки ҳамун силкаи сарпараста дар комментария мемонем ва ҳамуро дар назар дорам ки бидроин ҳамунҷа регистратсия кунем. 9488 нависад. ман 11 сол бедокумент. ман метарсам ки ба ФМС раву маҳкам накунанд. айни ҳол бо қарори президенти Федератсияи Россия таҳти рақами 274 ба ҳамаи муҳоҷиро иҷозат додагианд ки то моҳи сентябра хоҳ 1 сол беҳуҷҷат гаштагианд, хоҳ 10 сол беҳуҷҷат гаштагианд, бираванд худшона ба қайд бигиранд ва аз сари нав ҳуҷҷатгузориҳошона дуруст кунанд. то муҳлат буд шидана, агар ки ҳамин корро ба анҷом нараса, баъди буд шидани муҳлат баъд мумкин ки депортатсия кунанд. рулло нависад. Салом алейкум ака, меган пости Тоҷикистону Ӯзбекистон маҳкам шида. ростай пешакӣ Раҳмат, ҷавобро интизорум. ман 13-ҳамда билет дорам, касе дошта боша нависа. бале, мо аллакай чанд бор чиза гуфтем, граница маҳкам шудагӣ бо тариқи роҳи заминӣ гузашта намемонанд айни ҳол, лекин мумкин то рӯзои 13-ма бо кушода шавад, ё ки мумкин то рӯзои 20-ма, ҳеҷ аниқ нест ки ёли кай бо аз нав иҷозат метиҳанд. Фотима нависад. Салом бародар, нафароне ки через Беларусия омадагиянд Москва, инҳо бояд чӣ хел документ кунанд, тавсия медодед? нафарое ки ғайриқонунӣ марза убур кардагиянд, яъне бепечат вориди Федератсияи Россия шудагиянд, ӯ шахсиятҳо бояд Федератсияи Россияро тарк кунанд, яъне ки бояд биброянд. айни ҳол муҳлат додагӣ ҳастанд, амара бояд ай Россия биброянд ва аз сари нав қонун, яъне аз Душанбе мисол мегем ба Москва
прямой рейс бигиранд сафар кунанд. Чунки дар ҳолати гузаштан аз граница паспорт агар печат надошта боша, моддае ки мо дар аввали видео гуфтем, ба ҳамун модда дар Федератсияи Россия ба ҷавобгарӣ мекашанд, ё 250 000 рубл ҷарима мекунанд, ё ки 9 то 11 моҳ аёзодӣ маҳрум мекунанд. Ба ҳамин хотир касе ки ғайриқонунӣ бе печат ромадагӣ, вай бояд биброяд ай Россия. А касое ки печат доранд, ваё метавонанд браванд документ кунанд вақте ки пештар гузаштагианд. Тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. Ягон саволи дигар дошта бошен, метавонед ки дар комментария бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.